ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. Имрӯз 10 феврали соли 2023 1000 рубли бо қурби давлатӣ 142 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағи Алифбонкам ҳамин гуна мебошад ва дар ин мӯза навормон 14 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд ва ғайра. Нархҳо ҳамагӣ аз 98 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. Квартираи фурӯшӣ дар Қараболои шаҳри Душанбе, се хонага дар 9 километр шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 230 000 сомонӣ, ду хонага дар шаҳри Душанбе под Абой бо нархи 230 000 сомонӣ, квартираи фурӯшӣ дар Правсоюзи шаҳри Душанбе, ҳавлии фурӯшӣ дар Аманал, албатта ки шаҳри Душанбе, ва ду хонага бо ремонт дар Гипразем шаҳри Душанбе ва инчунин квартираи фурӯшӣ дар наздикии Садбарги шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 265 000 сомонӣ ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб ва срочнӣ. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон варианти хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки мо муроҷиат кунед ва боз хотиррасон мекунем ки дар имрӯза навормон хонаҳо аз шаҳри Душанбе бениҳоят бисёр мебошанд. бисёри бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз саршавии навор як рекламаи кӯтоҳ. Ассалому алайкум модарон ва хоҳарони азиз, мехоҳам ҳар яке шуморо ба кор даъват кунам. Кор дар компания Инфобирлик, кори беҳтарин, компания беҳтарин барои занҳо, барои он ки ин компания ба мо имконияти калон медиҳад ки дар хона нишаста соҳиби маошҳои хуб гардем, аз назди фарзандомон дур нашуда. духтар ягон ҷои мушкилиш нест, ҳамааш бепул, омӯзишо, номнависнаш ҳамааш бепул. Ба ин рақамҳои рӯи экран нависед, ҳамаашро худам хубтар ба шумо мефаҳмонам. ба шумо фақат телефони ба интернет пайваст лозим асту хоҳиши пулкор кардан. Ташаккури зиёд ба диққататон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Қараболо ҷойгир аз ноҳияи Сино, як хонага бо масоҳати 27 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. Хона таъмир дорад ва ҷойгир аз дар Қараболо фавран фурӯхта мешавад. Лаби роҳи калон дар сеюмо шона. худи бино аз 4 ошона иборат аст. илтимос беҳуда занг назанед, мегӯяд соҳиби хона, иваз мешавад ба 2 ё ин ки 3 хонага. нархи хона бошад 299 500 сомонӣ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар цоколни этаж. цоколни этаж кадом менадонад, ин таги якум ошонаи бинои новостройка полуподвал мебошад, треза дорад, хеле трезача дорад. хона коробка мебошад бе ремонт, дар 8 микрорайон ҷойгир аст, назди доми 53. соҳибаш мегӯяд ки дом буд шудагӣ ремонта сар карда мешавад, аллакай канализатсияша сар кардастан срочно фурӯхта мешавад. варианти бартер ҳаст. нархи хона бошад 98 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур ҷойгир аст, рӯ ба рӯи масҷиди Ҳазрати Мавлоно, минтақаи 9 километр. се хонага бо масоҳати 73 метри квадратӣ дар 5 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 5 ошона иборат аст, 5 ошонаш мансард мебошад. хона коробка бе таъмир ва нархаш бошад ҳамагӣ 230 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, боз хотиррасон мекунем, хона дар мансард дар 5 этаж ҷойгир аст, худи бино 5 этажа мебошад, лифт надорад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, деҳаи ҷавонон, 7 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад, ҷойгир аст дар деҳаи ҷавонон. тамошобинони гиромӣ, хона таъмир дорад, бо барқ ва об таъмин аст, ҳуҷҷатошам ҳамаш қоидавӣ. нархаш бошад ҳамагӣ 210 000 сомонӣ. боз такрор мекунем, хона таъмир дорад, аллакай медороину зиндагӣ мекунед. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд
марҳамат дӯстони азиз, ин ҳавлия мо сёмкаи алоҳидаша дар канал дорем. ман ссилкаша дар комментария ҳамин видео мемонам. марҳамат, даромада ба пуррагӣ тамошо кунед. дар ҳамон видео мо ҳамаша қоидавӣ фаҳмондагем. барои ҳамин марҳамат, даромада тамошо кунед. варианти бениҳоят хуб аст, заминашам калон мебошад. марҳамат, фурсатро аз даст надиҳед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон ҷойгир аст. ду хонага мебошад бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар шашумо шонаи бинои навастройка. худи бино аз 6 ошона иборат аст. хона пад абои тайёр мебошад, навастройка ва нархаш 230 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия, WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, ҷойгир мебошад дар поёни корвон, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷумӣ, участкаи Ҷовидон. 8 сотиқ замин дорад. замини ҳавли калон аст. дар умум 6 дар хона дорад. 3 дар хонаш тайёраи медрӯин зиндагӣ мекунед. 3 дар хонаи дигар ки дар криша ҳаст ва ё бе ремонт мебошанд. ремонт нав аст. ягон кас ҳоло зиндагӣ кардагӣ нест. документош 100% қоидавӣ. нархи ҳавлӣ бошад 280 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони гиромӣ, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Правсоюз ҷойгир аст. як хонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ метавонед ба духонага табдил кунед, чунки масоҳат калон аст. дар 15 шонаи бинои навастройка. худи бино аз 16 ошона иборат аст. дар назди роҳи калон рӯ ба рӯи Генпрокуратура об, барқ ҳамавақта, отопление ҳаст, техпаспорт ҳаст, ду талиф дорад. дар наздаш мактаб, садик, боғ, ресторани Мерве дар таги Дом аст. дӯстони гиромӣ, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. нархи хона бошад 352 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. хотиррасон мекунем ки хона бе ремонт каропоян бошад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, деҳаи Муғулон, дар Аманал ҷойгир аст. ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе. Аманал кадоме надонад, ин поёнтар аз 9 километр мебошад. хато накунам, тақрибан як остановка аз 9 километр поёнтар тарафи дарозаи Душанбе аст. дар Аманал ҷойгир мебошад 6 сотиқ замин, 6 дар хона. нархаш бошад 60 000 $. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 0772 мебошанд. WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, ин ҳавлия сёмкаи алоҳидаш дар канал ҳаст. ман ссилкаша дар комментария мемонам. дароин тамошо кунед. дар ҳамон сёмка ҳамаша қоидавӣ фаҳмода нишон додагием. агар ягон саволам пайдо кардед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Файзоба. 4 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад. нархаш бошад 240 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳарду рақам WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони гиромӣ, ин ҳавлиам сёмкаи алоҳидаш дар канал ҳаст. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам. даромада тамошо кунед. ба ҳамаи саволотон ҷавоботона мегиред. адресшам хушро как фаҳмодагем ва ин хона боз падвал ҳам дорад. дӯстони гиромӣ, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага бо масоҳати 39 метри квадратӣ, барои духонага масоҳат камтар майдатар мебошад. дар шашумо шонаи бинои навастройка. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар Гипразем рӯ ба рӯи мактаби 91, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. нархаш бошад 389 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат.
деҳаи Чорбоғ дар ҷойгир аст. маҳаллаи Чорбоғ, хулас қишлоқи Чорбоғ. 3 сотиқ замин, 4 дархона дорад, кухни, ҳамом, ҳоҷатхона дар дарунаш. нархи ҳавлӣ 340 000 сомонӣ мебошад. аз рӯи суратҳо маълум аст ки дарунаш таъмир дорад ва ҳавлӣ ҳам фурӯшӣ мебошад, ҳам алиш мешавад ба мошин ё ин ки хона. вариантотонро пешниҳод кунед. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур, ҳамин байни Садбарг ва вазорати маориф дар ҷойгир аст, рӯ ба рӯи Зилёни бозор, ҷои пештараи Зилёни бозор. якхонага мебошад бо масоҳати 54 метри квадратӣ. метавонед ба духонагам табдил тиҳед, чунки масоҳат калон аст. дар 8-ум ошёнаи бинои новостройка. худи бино бояд аз 12 ошёна иборат аст. катлаванай дӯстони азиз, огоҳтон мекунам, катлаван мебошад. дома аз рӯи нақшаи ширкати сохтмонӣ бояд декабри соли 2024 супоранд. дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст, ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе, ҳамин наздики Садбаргдай. ва нархи хона 265 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат. хона албатта ки коробка мебошад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, деҳаи Савхозӣ Вахш қарор дорад. хона нав, ҳатто зиндагӣ кардагӣ нестем, мегӯяд соҳибуш. 5 дар хона як калидор дорад, 15 сотиқ замин, заминаш калон аст. ҳавлӣ стяжка кардагӣ, гирди хона полни смен блоқати маҳкам кардагӣ, об аз пеши хона мегузарад, канали Вахш гузаштагӣ, зимистону тобистон об ҳаст, мегӯяд соҳибуш. боз савдо мешавад, фақат дар пеши хонара дида савдо мекунанд. нархаш бошад 310 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони гиромӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Қараболо ҷойгир аст. кадоме надонад, Қараболои номаш иваз шудагиай шаҳраки шифобахш мебошад. Қараболо назди кохи Борбад. якхонага бо масоҳати 63 метри квадратӣ метавонед духонага кунед, чунки масоҳат дар ҳақиқат калон аст барои якхонага. дар 8-ум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 22 ошёна иборат аст. айни замон фасади дома задестан, яъне дома бардоштагиан, ҳозир фасадша задестан. атаплени дорад, лифтои босифат, таваққуфгоҳи зеризаминӣ дорад. 3 лифт аст бо сифати баланд. нархи хона бошад 325 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. ва тамошобинони гиромӣ, аз мана беҳтар медонед дар Туркия ва дар Сурия чӣ шуд. аз ин заминларза чанд ҳазорҳо нафар мурданд, чандин ҳазорҳо нафар бехонаву дар монданд, бепадару модар, бефарзанду монданд. бовар кунед, ҳамон наворҳое ки аз ҳамон ҷо рӯй мекунанд, мебинем, фаҳмода намешавад рости гап. чӣ хеле ки мисол дар Ворух як ҳодисаҳои ки як чанд вақт пеш буданд, медием наворҳоя диломон тоқат намекард. ҳозир бошад бародарое ки дар Сурия ва дар Туркия ҳастанд, аз ин заминларза наворҳошона рӯй мекунанд, диломон ҳам тоқат намекунад. аз ҳамин сабаб ман фаҳмидам ки сафоратхонаи Туркия ҷамъоварии кӯмакро эълон кард. барои ҳамин рафтам махсус сёмка кардам. оли дар ҳамин видео мемонам видеоша охирда. мутаассифона нисбати барои мардуми Сурия ягон хелами ҷамъоварии кӯмакро ман нафаҳмидам. агар ягон хеле сафоратхона барои мардуми Сурия ҳамин хеле ҷамъоварии кӯмакро эълон кунад ва шумо донед кадом сафорат аст, ҳатман мада дар комментария нависен ёки дар WhatsApp нависен. ман ҳатман мерам пеши ҳамун сафоратхона, амро сёмка мекунам, адресаша мефаҳмонам, то ки мардум кадоме ки мехоҳад кӯмак расондан бо ягон хеле либос, мисол ягон либос доред, ягон дастпӯшак доред, ҳамин чизе ки доштагӣ бошад, чизе ки ҳамин барои шумо дар кор нест, аллакай метавонед барен як дасти кӯмактона расонед дӯстони азиз. ва албатта ки дуогӯ бошед дар ҳаққи мардуми Туркия, мардуми Сурия, дар ҳаққи мардуми Тоҷикистон ва дар ҳаққи тамоми мусулмонони рӯи дунё. чанд қадр ки тонистен ёрдам тиҳед, агар натонед ёрдам дода, дуо кунед дӯстони гиромӣ. то боздид барори кор. худо нигаҳбон. ассалому алайкум дӯстони азиз. бисёри бад гап намезанем. сафорати Туркия дар Тоҷикистон ҷамъоварии кӯмак
барои осебдидагон аз заминларза дар Туркияро эълон кард. Шахсоне ки хоҳиши кӯмак кардан, хоҳиши дасти ёрӣ расондан ба мардуми осебдидаи Туркия доранд, метавонанд молу чиз ва дигар лавозимоти даркориро аз ҷумла хаймаҳо яъне палаткаҳо, дастпӯшакҳо, лавозимоти хобравӣ яъне спални мишкӣ, сару либоси зимистона ва дорувориҳое ки бе таъиноти духтур фурӯхта мешаванд, омада ба сафоратхонаи Туркия дар шаҳри Душанбе, хиёбони Рӯдакӣ 17/2 супоранд. Дӯстони азиз, худи сафоратхона дар куҷо ҷойгир аст? Мана ҳамин сафоратхонаи Туркия мебошад. Дар бараш донишгоҳи миллӣ, дар он ҷо Душанбе плаза, Тв Сафина, дар ин ҷо Вавилон, меҳмонхонаи Душанбе Серена, дар он ҷо Садбарг мешавад, дар ин ҷо Ватан. Дӯстони азиз, худи на кинотеатри Ватан дар марказ ҷойгир аст. Мана ҳамин сафоратхона. Бетараф набошен, касе чӣ қадаре метавонад кӯмак кардан омада кӯмак кунад. Дӯстони азиз, ва ба ёри рафиқотон ин хабарро расонед. Бетараф набошен. боқӣ дар паноҳи худо бошен. То боздид, худо нигаҳбон.